пайғамбари худо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо саҳобагон нишаста буд, бо бузургтарин умматоне ки рӯи замин роҳ гаштанд. ҳадиси саҳеҳ аст. ин фикру андешаҳои ман нест, ё фикри олимон, ё фикри ин шайх. аллоҳ дар қуръоне ки фиристодааст, дар он дар бораи саҳобагон мегӯяд. ӯ гуфт: ман аз онҳо розиам, онҳо бошанд аз ман розиям. пайғамбари худо дар ҳадис саҳеҳ, диққат, дар ҳадиси саҳеҳ пайғамбари худо бо саҳобагон нишаста буд. ӯ ба онҳо гуфт: ман мебинам чизеро ки шумо намебинед, ман мефаҳмам чизеро ки шумо намефаҳмед. ӯ гуфт: осмонҳо садо мебароранд ва онҳо ҳақ доранд ки садо бароранд. саҳобаҳо ҳайрон монданд. ту чиро дар назар дорӣ, эй пайғамбари худо? ту чиро дар назар дорӣ ки осмонҳо садо мебароранд? чиро дар назар дорӣ ки 7 осмонҳо садо мебароранд? медонед бародарон, машоаллоҳ, имрӯзҳо мо одамони илми логика шудаем. ҳамаи чизе ки мо медонем дар бораи ситорашиносӣ, ин камтар аз 1% аст аз оне ки дар ҳақиқат мавҷуд аст. ва системаи офтобии мо ва галактикаи мо яке аз миллионҳост. ва танҳо дар системаи офтобии мо, танҳо дар галактикаи мо, яке аз олимон гуфт ки дар ин ҷо ҳамин қадар ситораҳо зиёданд ки ман дар бораи миллион дигарҳо нафта истодам. ҳозир дар бораи миллионҳо не, танҳо дар галактикаи мо. ӯ гуфт танҳо дар галактикаи мо ҳамин қадар ситораҳо зиёд аст ки ана офтоб яке аз ситораҳои хурдтарин дар галактикаи мо аст. ва танҳо офтоб миллионҳо маротиба аз замин калонтар аст. ана олим гуфт: агар ба мо 1 сония диҳанд барои номбар кардани ҳар як ситораи галактикаи мо, омодаед? ба шумо 300 триллион сол дар кор мешавад ва шумо наметавонед ҳар як ситораи галактикаро номбар кунед. ва ҳамаи ин танҳо осмони аввал аст. пайғамбари худо гуфт 7 осмон садо мебароранд ва онҳо барои садо баровардан ҳақ доранд. барои чие пайғамбари худо? Барои чӣ онҳо садо мебароранд? медонед чӣ? вақте ки шумо чизи вазнинро дар болои ягон чиз мегузоред, вай дар таги ин вазнин садо мебарорад, барои оне ки ин чиз фишори борро бардошта наметавонад. пайғамбари худо гуфт 7 осмон ба як зуре ин фишорро бардошт мекунанд. фишори чиро гуфт? сабабаш дар он аст ки дар 7 осмон нест ҷои холигӣ ба андозаи 4 ангушт аз фариштаҳо ки Аллоҳро сажда накунанд. ва шумо фикр мекунед ки ба Аллоҳ пулҳои шумо лозим аст? шумо фикр мекунед ки Аллоҳ дар ташвиш аст ки имрӯз шумо намоз хондед ё не? нест ҷои ба андозаи 4 ангушт дар ҳама осмонҳо аз фариштаҳо ки дар саҷдаи замини Аллоҳ ҳастанд. фариштаҳо аз замони офариданашон то он вақте ки дар назди Аллоҳ рост мешаванд, дар як саҷдаи бетанаффусанд. танҳо бо ин машғул буданд. ба як саҷдаи бетанаффус миллионҳо сол. аммо вақте ки дар қиёмат дар назди Аллоҳ рост мешаванд, мегӯянд: эй Аллоҳ, моро бибахш моро, эй Аллоҳ, барои оне ки надодем ту ҳақна ибада, мо ҳаққи туро надодем, мо саҷда накардем туро чуноне ки мебояд саҷда кард. ва шумо фикр мекунед ки Аллоҳ ба мо ниёз дорад? одамон бо худписандӣ роҳ мераванд ки бародарон, Аллоҳ азза ва ҷалла ба ҳеҷ чиз ниёз надорад. Аллоҳ ба ҳеҷ кас ниёз надорад. дар ҳадиси қудсӣ, дар ҳадиси саҳеҳ Аллоҳ азза ва ҷалла мегӯяд: я ибади, эй бандагони ман, ҳамаи шумо гуруснаед ба ғайр аз онҳое ки ман хӯрондам. ҳамаи шумо гуруснаед ба ғайр аз онҳое ки ман хӯрондам. имрӯз ту хӯрок харидӣ ва ту фикр мекунӣ ки ман хӯрокамро харидам. хато мекунӣ, ин Аллоҳ туро хӯронд. дар натиҷа одамон ба хӯрокҳои худ бо фахру худписандӣ нигоҳ мекунанд. ман инро намехӯрам, ман онро намехӯрам, ман хӯроки махсусро мехӯрам. бародар, ин Аллоҳ туро мехӯронад. Аллоҳ мегӯяд: эй бандагони ман, ҳамаи шумо, ҳамаатон бе ягон истисно, ҳамаатон бараҳнаед ба ғайр аз онҳое ки ман пӯшонидам. имрӯз бародар кулоҳи хуб мехарад ё ин ки ҷуздони дар муд бударо? Аллоҳ акбар, аммо баъд аз ин ту ба вай салом дода наметавонӣ.
ту наметавонӣ ба вай салом диҳӣ. буд вақте ки ҷавонон найкро мепӯшиданд. Не мо дигар найкро намепӯшем. мо лакосте, гуччи ва дигар брендҳоро мепӯшем, чунки ман як сар аз дигарон болоям. ва худписандию фахркунӣ ва вай ҳис мекунад ва бовар мекунад ки ман касе ҳастам. аллоҳу акбар. акнун ҳама он чизе ки ту буди пойафзолаш шуд. агар пойафзоли ту арзише дошта бошад, пас ту ҳам арзише дорӣ. чи агар пойафзолата фарзуда набошад, пас ту низ арзише дорӣ. чӣ хел ту хурдакак шудӣ. имрӯз мусалмонон ба либоси худ, соат ва мошине ки меронанд менигаранд. онҳо ба худ баҳо медиҳанд ки дар ҷамъият дар кадом сатҳанд. аллоҳ мегӯяд: э бандагони ман, ҳар яке аз шумо бараҳнаед ба ғайр аз онҳое ки ман пӯшонидам. ва э бандагони ман, ҳар яке аз шумо гумроҳзадаед ба ғайр аз онҳое ки ман ба роҳи рост бурдам.